ҷашни Наврӯз муборак. Ин аст мавзӯи имрӯзаи барномаи мо. Шабакаи Тажлайв тасмим гирифт бори дигар ба кӯчаҳои шаҳри Санкт-Петербург барояд. Ва ин лаҳза мо кӯшиш мекунем ки халқи тоҷикзабонро биёвем, то ин ки онҳо имконият пайдо кунанд ки салому табрикномаҳои худро ба наздикони худ ки айни ҳол дур аз онҳо қарор доранд бирасонанд. Пас шуруъ менамоем. ҳамаи тоҷикистонiyonро аз шаҳри Санкт-Петербург бо Наврӯзи фарорасида табрик гуфта ба онҳо орзу хушбахтӣ таванну дорем. Салом алейкум мардуми халқи тоҷик, шуморо ба рӯзи Иди Наврӯз табрику муборакбод мегӯям. Айнем бачаҳои Питер, Москва, ҳамаи тоҷикора, тоҷикистониёро ҳамаша ба рӯзи Наврӯз табрик мегӯям. Иде ки мо ҳар сол ҷашн мегирем. Мо дар ҳамин Питер ҳам иншоалло ҳамин Иди Наврӯза ҷашн мегирем ба ҳам бачаҳо пасанҳои Питер кади. Ҳамаи тоҷикоро табрик мегӯям ба Иди Наврӯз. ҳамаи тоҷикои ҷаҳонро аз номи худам ва аз номи бачаҳои Санкт-Петербург бо Иди Наврӯз табрик мегӯям. Иди Наврӯз ҳама муборак. Салом алейкум бачаҳако, духтарако, кампирако, мусафедо, кадоме зиндаан карочи, ҳаматона Наврӯз соли 2015 табрик. Наврӯз муборак. Поздравляю всех таджиков и не таджиков с праздником Навруз. Хочу пожелать вам в этот восточный Новый год не знать печали всяких и невзгод. Заходите на сайт tajlive.ru, также подпишитесь на канал в YouTube. Бо ҳамин мо барномаи худро ба поён мерасонем.